ассалому алайкум дӯстони азиз, барномаи ҳушмандро мебинед ва бо шумо ҳастам Гулшода Абдиева. дар барномаи имрӯза дар масъалае суҳбат менамоем ки дар шароити кунунӣ ба он зиёд рӯбарӯ мешавед, яъне дурӯғ. шумо медонед ки имрӯз чанд бор ба шумо дурӯғ гуфтанд? танҳо тасаввур кунед. шояд ин ҷавоб шуморо ҳайрон кунад. аз рӯи таҳқиқотҳо ба камаш 10 маротиба ва ба ҳисоби максималӣ 200 маротиба ба шумо дар як рӯз дурӯғ мегӯянд. албатта ин аз он вобастагӣ дорад ки шумо то кадом андоза дар иртибот ҳастед. ба мо доим дурӯғ мегӯянд, вале мутаассифона тавоноии инсонҳо барои ташхиси он чандон идеалӣ нест. рост аст ки мегӯянд як рӯз не як рӯз дурӯғ фош мешавад, вале барои ошкори он ниёз нест ки солҳо сабр кунед. дар барномаи имрӯза роҳи осони ошкори дурӯғро бароятон хоҳем гуфт. мавзӯи имрӯзаамон ном гирифтааст чӣ тавр фаҳмидан мумкин аст ки шахс дурӯғ мегӯяд. вале пеш аз ин беҳтар аст донем ки аслан инсонҳо барои чӣ дурӯғ мегӯянд. пеш аз ҳама ҳар гуна дурӯғ ба хотири манфиат ба даст овардан гуфта мешавад, чӣ он манфиати молӣ бошад ва чӣ маънавӣ. касе ба хотири он дурӯғ мегӯяд ки молаш ба фурӯш равад, касе ба хотири сарзаниш нашудан, касе ба хотири мавқеъу вазифа ба даст овардан ва каси дигар ба хотири таваҷҷӯҳи нафареро ба худ ҷалб кардан дурӯғ мегӯяд. далели асосии дурӯғ гуфтани одамон ки бо он аксари равоншиносон мувофиқанд ин тарс мебошад. дар кадом ҳолат шахс аз тарс дурӯғ мегӯяд? вақте шахс коре мекунаду ҷавобгарии онро ба гардан гирифтан намехоҳад, дурӯғ мегӯяд. фарз кардем донишҷӯ маблағеро ки барои таҳсилаш дошт дар қимор бой медиҳад. вай аз падараш мехоҳад ки ба вай пул фиристад. вақте падараш дар бораи пулҳои доштааш мепурсад, аз тарси ин ки ӯро сарзаниш мекунанд, дигар ба вай бовар намекунанд ва дигар ба вай пул намефиристанд, дурӯғ мегӯяд. барои мисол мегӯяд ки барои таҳсилаш харҷи зиёд кардааст, дар донишгоҳ пули ину он додааст, гум кардааст ва ё пулҳояшро дуздидаанд. дигараш шарм. дар кадом ҳолат аз шарм дурӯғ мегӯянд? шахс фикр мекунад ки вақте рост гӯяд ӯро ба таври дигар қабул мекунанд. инҳо одамоне ҳастанд ки дар зиндагиашон зиёд шикаст хӯрданд, аз ҷониби ҳамсабақон, дӯстон, дар донишгоҳ, дар ҷойҳои кори қаблӣ ва дар дигар ҷойҳо. фикр мекунанд ки агар рост гӯянд ӯро хуб намепазиранд ва он чизҳоеро ки дар худ дӯст намедоранд ва ё боиси номуваффақиятии худ медонанд, онро бо дурӯғ иваз мекунанд. қиссае месозанд. дар он қисса онҳо ҳамоне ҳастанд ки худро дидан мехоҳанд. ин гуна шахс зиёдтар дар мавриди худ ва оилааш дурӯғ мегӯяд. фарз кардем мегӯяд ки падараш тоҷири калон асту модараш дар фалон ҷой кор мекунад ва ё мегӯяд ки ба ину он давлатҳо сафар мекунад. онҳо медонанд ки як рӯз не як рӯз дурӯғашон фош мешавад, вале бо ин вуҷуд умед доранд ки аз дурӯғашон касе хабардор намешавад. гурӯҳи дигар. дар ин ҷо ҳам тарс, ҳам шарм ва ҳам эҳсоси гуноҳ дида мешавад. фарз кардем шахс ба каси наздикаш хиёнат мекунад. вай пушаймон аст, эҳсоси гуноҳ дорад, вале шарм мекунад ки росташро гӯяд. метарсад ки шахси наздикашро аз даст медиҳад, ба ҳамин хотир дурӯғ мегӯяд. аслан инсонҳо дурӯғ гуфтан намехоҳанд. ба хотири он ки аз онҳо чизҳое пурсида мешавад ки ҷавоб додан намехоҳанд, маҷбур мешаванд ки ҷои холиро бо дурӯғ пур кунанд. баъдан ин маҷбурӣ ба одат табдил меёбад ки ин одатро тарк кардан бениҳоят душвор мегардад. мутаассифона мо ҳамарӯза бо чунин шахсон зиёд сару кор дорем ва барои он ки фиреб нахӯрем, бад нест омӯзем ки аз фикри онҳо чӣ мегузарад. чунин чизе вуҷуд надорад ки 100% муайян намояд ки шахс дурӯғ мегӯяд, вале заифии ин одамон имову ишора ва ҳаракатҳои тағйирёбандаи сурати онҳост. вақте шахс дурӯғ мегӯяд, ташвишаш зиёд мешавад ва худ нафаҳмида ҳаракатҳои зиёд анҷом медиҳад ки ин ҳаракатҳо ӯро ошкор мекунанд. акнун дар хусуси он суҳбат менамоем ки чӣ тавр фаҳмидан мумкин аст ки шахс дурӯғ мегӯяд. мувофиқи таҳқиқоти равоншиноси машҳур Роберт Фелдман, ба ҳисоби миёна одамон ҳангоми шиносоӣ дар 10 дақиқаи суҳбат 3 маротиба дурӯғ мегӯянд. бо ҳамин далел озмоиши имрӯзаамонро дар доираи суҳбати 2 нафар анҷом медиҳем. якум, ҳаракатҳои оромкунанда. вақте шахс дурӯғ мегӯяд, ташвишаш зиёд мешавад ва барои он ки ташвиши худро идора карда тавонад, аз ҳаракатҳои оромкунанда истифода мебарад.
ин метавонад молиш додан ва ё ба тарзи тоза кардани дастон бошад. Ба ҳамин шакл тоза кардани пойҳо низ маънои фирор аз ташвиш мебошад. молиш додани гулӯ ба ҳамин шакл. ин низ ҳаракати оромкунанда мебошад. баъзе аз одамон лабони худро мегазанд, дар таҳонашон ҳаво ҷамъ карда лабонашонро сахт фишор медиҳанд. бо як дасташ гиребони куртаи худро дастмол ё ба навъе кушод мекунад, гӯё гиребони курта барояш танг бошад. бо ангуштон як самти гардани худ яъне қисмати паси гӯшашро мехорад. гӯши худро молиш медиҳад. ба ҳамин монанд ҳаракатҳои зиёд анҷом медиҳанд. ҳамаи ин ҳаракатҳо далели онанд ки шахс аз ташвише ки ба хотири дурӯғи гуфтааш дорад худро ором мекунад. дуюм, монеа сохтан. шахс аз он чизе ки ташвишашро ба вуҷуд меорад худро маҳкам мекунад ва ё ин ки нигаронии худро фурӯ мебарад ва дар ин ҳолат миёни худ ва шахси муқобил чизеро монеа қарор медиҳад. ин метавонад пинҳон кардани даҳон ва ё пинҳон кардани чашмон бошад. дар ин ҳолат мардон одатан бо соати худ бозӣ мекунанд ё галстуки худро дуруст карда меистанд бо баҳонае ки вай каҷ шуда бошад. бо ангушти ишора чашми худро молиш медиҳанд, мисле ки дар чашмашон чизе афтода бошад. занон бошанд бо гарданбанд, чалла ва дастпона бозӣ мекунанд ё мӯйҳои худро ҳар замон дуруст карда меистанд. ногуфта намонад ки пайи ҳам ламс кардани мӯи сар аз рӯи хиҷолат ҳам мешавад. ҳамчунин метавонад ин монеа ягон ашё бошад. фарз кардем аз ҳамсоҳбататон ягон чизро мепурсед ва вай дурӯғ мегӯяд. дар ин ҳолат телефонашро аз ҷайбаш мебарорад, гарчанде ягон ниёзе ба вай надорад. ва ё ягон ашёи рӯи мизро бардошта бо вай бозӣ мекунад, то ки онро миёни худашу шумо қарор диҳад. бояд бигӯям ки чунин ҳаракатҳо аз рӯи одат низ мешаванд. беҳтар аст бо мушоҳидаи чунин ҳаракатҳо ҳамсӯҳбати худро ба дурӯғгӯӣ муттаҳам накунед, гарчанде он ҳаракатҳое ки аз рӯи одатанд ҳис карда мешаванд ва онҳо танҳо як ҳаракатанд. вақте пайдарҳамии чунин ҳаракатҳоро дар ҳамсӯҳбати худ мушоҳида кардед, донед ки ин аз рӯи одат буда наметавонад. сеюм, чашм. вақте шахс дурӯғ мегӯяд, аз ташвиши зиёд гавҳараки чашмаш калон мешавад. вақте аз касе чизе мепурсед, ҳатман ба чашмонаш нигаред. инсони дурӯғгӯ одатан чашми худро мегурезонад. ба замин нигоҳ мекунад, зиёд мижа мезанад, ба ҳар тараф нигоҳ карда сухан мегӯяд. ба истилоҳи маъмул чашмонаш бозӣ мекунанд. баъзан вақт барои ба хотир овардани ягон лаҳза, ягон садо ва ё тасаввур кардани ҳолате низ ба самти болою поин ва ё ба канор нигоҳ мекунанд. диққат кунед, агар ҳамсӯҳбататон ба боло ба самти чап нигарад, ба суханонаш шубҳа кунед, вале агар вай ба боло ба самти рост нигоҳ кунад, яъне вай чизеро дар хотир оварданист ва ё чизеро тасаввур карда истодааст. дар ин ҳолат шахс дурӯғ намегӯяд. албатта ин аз он вобастагӣ дорад ки ҳамсоҳбати шумо кӣ аст. дар ин ҷо бо эҳтиёт бошед. вақте бо нафаре суҳбат мекунед, ба чашмонаш нигаред. албатта агар инро барои худ дуруст мешуморед, чунки одатан ба мо ёд доданд ки ба чашми одам нигоҳ накун. вале агар ҳадафи шумо фиреб нахӯрдан аст, пас аз ин усул истифода баред. чорум, иштибоҳ дар нақл ва ё шарҳи ғайримантиқӣ. роҳҳои зиёде ҳастанд ки аз суҳбати шахс дурӯғи онро ошкор кардан мумкин аст. вақте шумо аз ошно ҳамсабақ ва ё ҳамкоратон дар масъалаи мушаххас чизе мепурсед, аз тарзи ҷавоби ӯ ва аз пайдарҳамии сухани ӯ метавонед фаҳмед ки вай дурӯғ мегӯяд ва ё рост. фарз кардем соататон ки $100 арзиш дорад аз болои мизатон ғайб мезанад. шояд соат не, хулосан ҳар чизе ки барои шумо бо арзиш аст. шумо ба шахсе шубҳа мекунеду аз вай мепурсед. диққат кунед ки вай дар навбати аввал чӣ ҷавоб медиҳад. агар ӯ дар ҳақиқат соати шуморо гирифта бошад, бо гуфтани чанд сухан атрофи масъала савол беҷавоб мемонад. масалан, ту фикр мекунӣ ман гирифтам? наход ҳамин хел фикр кунӣ ки гуфт ки ман гирифтам. соати ту ба ман чӣ дар кор аст? ва агар камак
албатта ки таҷрибааш дар ин самт бой бошад, мегӯяд анде якта харида меёраму ин хел накун ва аз ин суханон. Аз ӯ пурсед ки дар ҳамон лаҳза дар куҷо буд. Агар ӯ бегуноҳ бошад, мушаххас ҷавоб медиҳад ва шоҳидони худро номбар мекунад. Агар вай дурӯғ гуфта бошад, қиссаи бофта онро бо тамоми тафсилот нақл мекунад, мисли силсила филм. Масалан, агар дар хона будам гӯяд, ҳатто кадом навъи хӯрок ва онро бо чой ё қаҳва хӯрданашро нақл мекунад. Ба ин васила вақтро дароз мекашад. Таркиби гуфтаҳояшро омеқта карда, дар вақти муайян дар куҷо буданашро дубора пурсед. ҳатман ягон ҷавоби ғайримантиқӣ медиҳад ва ё ҳар бор ҷавобҳои гуногун медиҳад ва метавонед аз ҷое ки иштибоҳ кард, боз аз ҳамон ҷо савол диҳед. мебинед ки роҳгум зада суханашро тағйир медиҳад. ин усул барои тамоми синну сол мувофиқ аст. агар диққат карда бошед, баъзан одамон дурӯғ мегӯянд ва ҳатто қасам мехӯранд ки ҳамин хел аст. ин далели он аст ки шахс бори аввал нест ки он суханашро мегӯяд, яъне дурӯғашро. аз ин ки дурӯғашро зиёд гуфтааст, ҳатто худаш ҳам ба он бовар дорад. вай пеш аз ҳама ба худаш дурӯғ гуфта истодааст. Там живут несчастные люди-дикари, а на лицо ужасные, добрые внутри, а на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари, что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила, видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не идут дела. чанд вақт пеш бо яке аз рафиқонам дар масъалаи одатҳои шахси дурӯғгӯ суҳбат мекардем. баъд вай аз ман пурсид, чӣ кор кунам ки ҳамин нишонаҳои шахси дурӯғгӯ дар ман дида нашаванд. ин ҷавобро имрӯз ба ҳама мегӯям. роҳи ин бениҳоят осон аст. дурӯғ нагӯед. дурӯғ нагӯед ва маҷбур намешавед ки ҳаракатҳои худро идора кунед. дар ҷое ки одатан дурӯғ мегуфтед, кӯшиш кунед росташро гӯед. бовар кунед лаззат дорад. баъд аз ин шуморо маҷбур ҳам кунанд, дурӯғ гуфтан намехоҳед. вале баъзан вақт аз шумо чизҳое мепурсанд ки ба ҳаёти шахсияттон дахл дорад ва ба он ҷавоб гуфтан намехоҳед. аслан ҷавоб надиҳед. шумо маҷбур нестед ба касе дурӯғ гӯед. шояд он нафаре ки аз шумо мепурсад каме нороҳат шавад. бигузор, бар иваз виҷдонатон роҳат аст. назди худ инсони ростгӯ ҳастед. чӣ аз ин беҳтар? муҳаққиқон исбот намуданд, ки даст кашидан аз дурӯғ саломатии ҷисмонӣ ва равонии одамро беҳтар мегардонад. як гурӯҳ олимон барои гузаронидани ин озмоиш 110 нафарро аз синни 18 то 71 сола интихоб карда, онҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо намуданд. тақрибан 10 ҳафта гурӯҳе аз онҳо бояд аз ҳама намуди дурӯғ даст мекашиданд. гурӯҳи дигар бошанд, бояд мисли ҳар вақт рафтор мекарданд. ва ҳар ҳафта иштирокчиён тариқи мошинаи ифшокунандаи дурӯғ санҷиш гузаронида мешуданд. натиҷаи озмоиши таҳлилгарон нишон дод, ки аллакай баъд аз як ҳафтаи аввали тарк кардани дурӯғгӯӣ, одамон худро ҷисман ва рӯҳан беҳтар ҳис мекардагӣ шуданд. шумо метавонед ин озмоишро дар худ ва аъзои оилаатон гузаронед. 1-2 ҳафта аз дурӯғ даст кашед ва мебинед ки зиндагиятон куллан тағйир меёбад. эътимод ба нафсатон зиёдтар мешавад ва худро озод ҳис мекунед. як бор имтиҳон кунед, ҳеҷ чиз аз даст намедиҳед. умедворам барномаи имрӯза бароятон манфиатбахш буд. дар барномаи оянда розҳои дигареро ифшо менамоем, ки дар зиндагӣ ба он зиёд рӯбаро мешавед. агар дар зеҳнатон мавзӯе ҳаст, ки мехоҳед дар борааш маълумот гиред, ба мо нависед. бо пешниҳоди шумо барномаи худро пешниҳодатон менамоем. то ин лаҳза бо шумо будам Гулшода. то дидори оянда.